Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем, ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин лайкро зер карда наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи вазни ним сабуки UFC Александр Волконовский оиди чемпиони ҳозираи вазни ним сабук Илия Топурия фикрашро баён кард. ман медонам ки зидди ӯ хеле хубтар баромад карда метавонам. корҳое ки аз дасти ман меояд ман нишон дода натавонистам ва ӯ аз ин чиз истифода бурда тавонист. лекин медонам ки баромада ва зидди ӯ корҳое карда метавонам ки ғалабаи ман осон менамояд. ман фикр мекунам ки Макс Холлоуэй низ ин корро карда метавонад. Топурия хеле хатарнок аст, ӯ ҷангвари хуб аст, аммо ба фикри ман ӯ на он қадар хуб аст, чӣ гуна ки худаш тасаввур мекунад. албатта ки ӯ маро шикаст дода тавонист ва ман набояд ки бисёр гап занам. ман бояд ки ин чизро нишон диҳам ва ман медонам ки ин корро карда метавонам ва ман ҳамчунин боварӣ дорам ки Макс низ ин корро карда метавонад. ана барои чӣ ман намехоҳам ки Макс пеш аз ман бо Топурия ҷангад, гуфтааст Волк. ва дӯстон бояд гуфт ки айни замон маълум нест ки рақиби навбатии Илия Топурия кӣ мешавад, Холлоуэй ё ин ки Волконовский. худи шумо киро рақиби ӯ дидан мехостед? чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Роберт Уитакер нақшаи ҷангашро зидди Ҳамзат Чимаев гуфт: вазифаи ман ба октагон баромадан ва бо стили худ ҷангидан аст. ба ӯ стили худро пешниҳод кардан ва ӯро маҷбур кардан ки бо қоидаҳои ман ҷангад. ман боварӣ дорам ки малакаҳое ки ман дорам ӯ барои ин малакаҳо омода нест. аз ҳама роҳи дуруст барои ғолиб шудан бо ӯ гӯштин нагирифтан аст, аммо ҳамчунин набояд ки аз гӯштини ӯ тарсид. ман аллакай нишон дода будам ва исбот кардам ки бо беҳтаринҳо гӯштин гирифта метавонам. ман тамоми умри худ гӯштин мегирам ва ба малакаҳои худ боварӣ дорам. фикр мекунам ки дар муҳориба бо қоидаҳои гӯштин ё ин ки ҷуҷитсо ман худро хуб нишон дода метавонистам ва ҳатто ғалаба ба даст оварда метавонам, гуфтааст Уитакер. хотиррасон мекунам ки Роберт Уитакер аввалин рақиби Ҳамзат Чимаев дар вазни миёна мешавад. то ин дам Чимаев ҳоло бо ягон ҷангвари вазни миёна ҷангидагӣ набуд. довталаб барои камарбанди вазни сабук UFC Дастин Бриллиант Порие баъди муҳориба зидди Ислам Махачев карьераи худро ба анҷом расонида метавонад. ин охирин муҳорибаи ман шуда метавонад. ман ҳоло қарори расмӣ баровардагӣ нестам, лекин ин корро шуданаш мумкин аст. ман боз ва боз такрор мекунам ки ман ҳоло пир шудагӣ нестам. ман ҳоло ҳам ин ҷангварони ҷавонро шикаст дода метавонам ва ман чанд муддат пеш ин корро карда будам. савол дар он аст ки боз чӣ қадари дигар ман худро ба ин варзиш бахшидан мехоҳам, чунки мо ин корро бепул намекунем. ман қарор аз ҳиссиётҳои худ бароварда наметавонам. аввал ман бояд ки баромада муҳориба гузаронам, чӣ гуна ки ман ин корро дар Майами карда будам, гуфтааст Порие. хотиррасон мекунам ки Дастин рӯзи 10 март дар турнир UFC 299 дар Майами Бенуа Сендениро шикаст дода буд ва акнун рӯзи 2 июн ӯро муҳориба зидди чемпион Ислам Махачев интизор аст. ва бояд гуфт ки ин сеюм маротиба аст ки Дастин барои камарбанд меҷангад. якум маротиба зидди Ҳабиб, дуюм маротиба зидди Оливера ва акнун сеюм маротиба зидди Ислам. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонобуду сарбаланд бошед.